Каф мезани қурута, қурута каф мезани, каф мезани, каф мезани, дар он катилаки булугиш хунӣ кардан мегирӣ. Ана ҷои қизиқиш омадан. Махсусан ба форсзабонони рӯи дунё, чӣ эронӣ бошад, чӣ афғон бошад, як хӯроки миллии тоҷикӣ бо номи қурутоб аст. Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Аз Тоҷикистон ба тамоми дунё саломи худма мерасонам, дуруди худма мерасонам, махсусан ба форсзабонони рӯи дунё, чӣ эронӣ бошад, чӣ афғон бошад, як хӯроки миллии тоҷикӣ бо номи қурутоб аст. Қурутоб ана тарзи тайёр карданша ман ба шумо нишон метиҳам, ки қурутоб чӣ хел тайёр мешавад. Мо дар худи вилояти Хатлон, дар Фархори бостонӣ ҳузур дорем. Рости гап, ҳамин айховм нахеста, намози бомдод буд, ки яке ҳамин мо қиблагоҳ мегӯем, хусуру хуштоман, хуштоман гуфт, ки э, ин рӯз рӯзи қурутобхӯрӣ. Гуфт, як қурутоб ма барои шумо тайёр мекунам. Ман гуфтам, оҳ, ана ҳамин қурутоб ма ба навор мегирам, махсус барои подписчикому, барои ҳамин тамошобино. Ана ки қурутоб мо ба навор мегирем, шумо тамошо кунед, ҳаловат барои ин бибинед, ки рӯз рӯзи қурутобхӯрӣ. Вақтҳои пеш мардуми тоҷики мо чӣ хел қурутоб мекарданд, ҳамсоёро чӣ хел даъват мекарданд. То ба ҳозира ҳаст, то ба ҳозира ҳаст ҳамин корҳо дар деҳаҳо, дар районҳо, мақсад, дар ноҳияҳо ҳаст. Ана ман ба навор мегирам, пешкаши шумо мегардонам. Хуштомани ман қурутоб кадиста, як ҷое мерем, дидан мекунем. Ана хеле каф мезани қурута, қурута каф мезани, каф мезани, каф мезани, дар он катилаки булугиш холӣ кардан мегирӣ. Ин қурута каф задаву каф зада холӣ кардан мегирӣ. Ана қурут ҳамин об кушид, ҳамон хушрӯ мешава. Ина метавонӣ, ки ҳам қурута букӯӣ, не ки ғуруша ғуруша мешава, ба мазза намешава. И ҳамин фақат мемолӣ, мемолӣ, каф мезанӣ, каф мезанӣ, ки ҳамин ов шава. Барои ҳамин қурутов номаш қурутов. Ин ҳамин асос канам қуруто бояд анам хеле каф бизанӣ, каф бизанӣ, каф бизанӣ. Қурутов баъд ана миҷай, бародаро, қурутовш ана меяй, ки ҳамин қуруто бояд ов кунӣ охи. Ана, бародаро, ана рӯи ҷоном мехоҳед, пиёза пӯст мекунад. Ина аллакай чаккамон тайёр. Иҷода ана об лаб лаб шиде садар дили печка. Эй, бала бала шидесаги ҳесамко мондагӣ мера. Агар берун дани хеле берун би, барфа би, барфа би, барфа. Ҳанаира зимистон меган, чун чуқако парида истияни тарафу тараф на вале бе майнако чун чуқакоро би ҳаҷа мера. Қурутов меган, мезанӣ, ҷоном медам. Ин аллакай қурутовмон тайёр шуд. Оби қурут айҷа анҷа, ноне ки фатире ки махсус барои ҳамин қурутова майда реза мекунам. Вақтҳои пеш дири дегдон намемонанд, ҳози тори печкада мемонанд, ки ҳами қоқак шавад, ки дар ҳами таи дандонат қап қап кардан мегирад. Майда реза мекунӣ, анам хел. Ҳози ба шумода нишон додам мегирам. Қурутоб ана ноне ки махсус барои ҳами қурутоба, фатир меган ира, фатир. Фатира майда реза кардаган, ана болои печкада мондагиан, ки қоқ шавад, и қурутобам ширгарм шававу ана и нон қоқак шавад. Ана ира майда майда намихе каблес қати мегирӣ, ки дурум ба дурум бишина. Намихе майда майда кара, анами ои қурутобо мерезӣ дар болои ҳамин, майда майда намихе, ки так ба такаш бичина. Ҳамин нон, ҳамин фатире ки мо реза кардагем, майда карда бичина, бигирада ҳамора. Намихе мерезиш. Ана пиёза мегирӣ, пиёзе ки майда реза кардагӣ мегирию, анака дар қурутоб анака мерезӣ. Баклашкода занҷабил омода кардагиам вақт шуда, вақти тирамо, вақти баҳорда. Анака ози хӯроки гарми зимистон мешавад. Қурутоб маза дора, ай ғами дил таброра, аё исмати розие бизан тори бикора. Қурутоб маза дора, ай ғами дил таброра, аё исмати розие бизан тори. Курпачаҳора, ёру дӯсто меоянд, қурутоб кун ба мора. Аё духтари холая, парто курпачаҳора, ёру дӯсто меоянд, қурутоб кун ба мора. Ана, дӯстои азиз, ин хеле ҷияно, наверо, фарзанду дар пеш месту, баъдан это занҷабила ки мегирам, хел ана бисмилло метунинам, бисмиллоҳи раҳмону раҳим, инам хел мепечунем. Худованди бузург дар киҷое боше набоше, мардуми ғариб, Худо нигаҳбонтон боша. Аксари ҳамин видеои моро мардуми ғариб тамошо мекунам. Ман як ба ёдтон биёрам, гуфтам, даврои ҷавониё, даврои бачагиёро, даврои қурутобхӯриро. Мама, мама, ина, бисмиллоҳи раҳмону раҳим. Аввал худам як нанро мегирам, худам чи нестам, худо кунам. Бамаза. چرا چه برف ترش کرد؟ چرا می‌کنی؟ هیچی. دم بگیریم، روز دمگیری هست. نه طول میشه نه. بیا. تا این مردم غریب، مرحمت که بیایم به وطن، این قروتاب بخوریم. خدا نگهبان.